Алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Ман шукрона худосозем хубем. Хуш омадед ба канали оилавии мо. Худои ҳаматон розӣ боша барои комментариҳои бениҳоят хубатон ва дар инҷа боша язнатон омодагиай. Хай видео баъди эфир мешавад. Неки бисёри шумо мехостед ки фаҳмед ки мо чӣ хел бо ҳамин язнатон шинос шудагем. ҳозина худаш язнатон ҳамаша аввал то охир нақл мекунам. Ман як бор нақл кардагиам ба ҳилаву найранг гирифтагия гуфтам шавҳарам. ина худаш ҳозир нақл мекуна ки то куҷо гапҳои ман дуруст буд. Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ино мо ош кардастем. Ма ростига ма ошоназ мебинам, маҳваш ошоназ мебинам. Хати чи хомшурбо. Кам ҳамин худам тайёр карда ба мувофиқи дил хати гудакҳо мехӯрем. Майда. барои бисёри шумо мепурсед ки барои читон шиносоитон нақл кунед. ҳамин ки манижа ҳамаша нақл кардагия. мақсад ба ҳамин фиребу найранг гирифтагӣ мешуд. На самом деле ҳамин хел шудагия. Чӣ ҷои дурӯғия? Ман шумо паноҳ медорам ё ки як каси дига паноҳ медорам, ай худо чӣ паноҳ медорам охир? Шинос ман фиреб карда гирифтагиам манижара. баъд фиреб карда гирифтам, баъд баъд фаҳмид дид ба фикрам чӣ хеле одам буданам, баъд дигар ҳичи ҳам гапи зиёдӣ ҳам гап назад. На падаруш на модаруш ҳамашон медонистанд ки мақсад баъди гирифтанам фаҳмиданд ки ман иро фиреб карда гирифтагиам. неки ман фиреб карда гирифтам ба он мақсаде ки дар оянда зиндагӣ кунем, мақсад фарзанддор шем, фарзанддори калон кунем як ҷои. ман барои хеле якрӯза дурӯза фиреб накардам ку. боварӣ дорам ки ҳаматон маро туғарӣ мефаҳмед. барои падару модари ҳазор раҳмат падару модари ҳамин манижада ки маро туғарӣ фаҳмидан, ягон гапи зиёдӣ гап назадам. даже ҳамин бора гап ҳам задагӣ нестам. фаҳмидагиам хай манижа гуфтагия ки хай ҳамин хел гап кора тамом. дига маро на савол додагия, на ягон чӣ гапи зиёдӣ гуфтагӣ нестам. дӯстони азиз, акума қиссаро нақл мекунам, гӯш кунед. аввал касе ки ба канали мо напайваст шудага мумкин надона, барои мо ман шурӯъ мекунам. хай ҳар ҷо шуда саволота ҷавоб дода мегирам. шавҳарам хулоси ҳам хеле буд шиносоимон. як рӯзи зимистон буд, 14 декабр буд. 14 декабр буд. як духтара хонамон омад кати бачакаш айдар дуромад. хай учам биё гуфт хона дуровард. хеле зимистон чӣ хеле тоҷикистон хай хитон медонед свет набуд. свет набудак алови пешка кадагӣ будем. ман чӣ шуштеса будам? ҷома шуштеса будам. либосои маҳваша шуштеса будам. вақт бисёриҳо савол метиҳанд маҳваш духтари хутай? бале духтари май. либосои маҳваша шуштеса будам. гудаки майдадор чӣ хеле ҳар рӯзе либос нашӯӣ намеша. шуштеса будам. як оти омад. хай нағзисӯзӣ кардем. гуфтам оче кия? гуфта ки намедонам кия. гуфта хай гуфта ки ай боло гузашт шинондак хай пешта авқот кардак. ва гуфта ки ман барои духтарат омадам. ба ман гуфтам ки апаҷон, гуфтам ман шӯ намекунам. гуфтам бубро бура, ман шӯ намекунам. ба гуфт ки хай хеле наку шуку додара ки ман гуфтак сағирака. гуфтак ҳиш ке над акаи ман сағирака. гуфтак ҳиш ке надора илтимос. гуфтак да гирия кард. гирия кардам. қали ё намуд гирия кард ку очам баробараш гирия кард. очаи ман бисёр занаки дилсӯза гирия кардан гирия. ба гуфта ки биё сурат бигирем. гуфтам не сурат наги. гуфтам сурат наги. гуфтам ман серавно аката намегирам. гуфтам сурат наги. хай биё як суратак бигирем. хай биё як суратак бигирем. гуфтам гирем. хам хеле истодам да дастам эзорчи маҳваш буда. да дастам бо ҳамо эзорчи тар будам. хеле истодам сурат гирифт. сурат гирифта баъд гирифтай партофтай. баъд чӣ хел маро диди? чӣ шуди? чӯ дидам чӣ хеле? дар хотир нест чанд сол пеш чӣ хеле шудам, чӣ шудам, нашудам. хулосаи гап
ам вақт сурата дидум хай бисёр ширинӣ бад кард да чем инаи духтараке я духтараке ки ма пешаи ҳамо айне ки хонӣ омадагӣ будам хоҳарчамаро карда будам як духтараки дигада ма уже паспорту чиёш ҳамаш тайёр карда мондагӣ будам ки имрӯзу пагаҳ вай мекунем савли шумо имрӯзу ҳам бояд як рӯз ду рӯз пасуш мавои у духтарака бояд мебурдам билет мегирифша билет мегирифтамша бояд баъд ҳама айнда вақте ки ҳамиро дидум ма гуфтам ай баҳри хеле гап дар расход пасход нест ма гуфтам ай баҳри ҳамун расход пасходое ки кадам ҳамун духтаракда ай баҳри ҳамун буронду ҳамира я бало када кароча гирифта битед мага ама хеле баъд хай хулас духтарака гусел кардем хай сингл ма бугум гусел кардем ай хона гусел кардем бо пагаҳуш омад пагаҳуш омад ай ирӯзанги дая намуд гиря кадесай ку очам бо баробараш гиря кадесай биё дили сағираро наранҷонед ба чӣ меша ояндаш ҳамиқа гиря кад очам худаш на акма омадагӣ худаш ами ела истодигаи очам аку худ шудама намоён намекунав хай ма мефаҳмам ки вай чӣ хеле ба гиря кад ба гуфт хай духтарҷон розӣ ша гуфтак хай худат медонӣ гуфтак неке розӣ ша хай гуфтак сағира будай бо дили сағираро биранҷонем ҳамиқа рӯз надиди гуфтак бо яке ай бад нашава рӯзуд гуфтак ҳами хеле гуфтак очам хулас ҳам хеле гуфтак ба гуфтум не оча гуфтум ба яготе кати и гап зан гуфтак очама ба очам кати шаварам гап задан гап занон кадан хай гап задан мара гап зан гуфтам ма гуфтум не ма гап намезанам ба гуфтум не охи ба ма ҳавашаем ба гуфт ки ма ҳаваша биёрам инҷо хушро нигоҳ мекунем хай вақтиш ба гап задам вақте ки гуфтан ки як гудак дорам ма гуфтум ки ҳеҷ га чанд қариб набуд ма ҳаваш як солаи гуфтам ма гуфтум майли шохи як солаи як гудак дошта бошад ҳеҷ гап негуфтам ам ба хатори ҳами фарзандум нигоҳ мекунам баъд ҳам хеле гуфтак баъд ма касиш гап задам ба гуфтак ки ма як духтар дорам гуфтак дар тоҷикистон гуфтак як духтар дорам синфи ду гуфтак гоҳ як катиш гап мезанам хеле ҳама вақт не гоҳ як катиш гап мезанам гуфтак хай духтарта ранги духтара медонам биё хеле нозу чинаку хай куҷо медони оянда чӣ меша хай ҳам хеле гап задан гирифт биё миёрумша баъд майла гуфтум чӣ рафтем паспорт супориданӣ маҳваш материскам надошт у вақт вообще материскаш дар дасти ман набуд мо омада будем материски маҳваш мада надода будам хай рафту материскара бите гуфтум надодан хай ҷанҷол кадан хулас исӯ кадем ма худам да паспорт кадаму маҳваш да нашид бедоверност намешидай баъд худам рафтум дар байни 10 рӯз тайёр кадем ҳамаша бурдем аму паспорта супордем загранпаспорта супордем вақте ки загранпаспорта дар як ҳафта тайёр кадан срочно дар як ҳафта гуфтам дар як ҳафта тайёр кадан ҳамун рӯз рафтем ҳамун рӯз да билет боша биги гуфтак набудак билет баъд ден раждениш ки будак ба гуфта буд ки хоҳарша ки барои ден раждени ма да ҳичи тӯҳфа роӣ наку ами якта занг гуфта тӯҳфа роӣ ку баъд мара хай роӣ кадан баъд рӯзи 28 декабр ма да билет гирифтам рӯзи 29 ма рафтам дар пешаш расидо худум тоқqa ҳамиҷа рафтагию мара гусел кардагия худум тоқqa якум бор бе кӯдак рафтагиум хеле маҳваша бурдум натонистам барои чунки қабли истории маҳваша моли ягон рӯз нақл мекунем мақсадам падарушу бо ӯ бибиш иҷозат надоданд ки бигирам баранд ҳамин манижа бигира бараку хай баъд вай кадем ша як бало када гирифта бурдем шоу неке история гӯям камтар чия агар бихоед бо нақл мекунем ваям неке бисёр ҳами паҳатҳо одамои астағфируллоҳ паҳат ҳеҷ кара ҳақорат кардан дар кор нест одамои пасттарин буданд ки нахостан намеоянд мақсад ягон бор на наверашон дидагиам ягон бор пурсидагиам нестанд
даже инем алюмин меспоран, алюминам аму як солда я бор 3 саатме, 4 саатме ам хели меспоран. Хай пули ваё қизарувам нестай моду дар корам ес бепулавям. Просто ам алюминшам даже на меспоран. Хай агар дар кор бошу история ваям нахтур мекунам. ам хели хай рафтум баъд ба ҳамҷо якум бор дидум язнатона. Бо ҳамҷо хушрӯ надидам шама самолёт фуромадам. Падарам омадагӣ буд уҷа, тағоим омадагӣ буд, хай амакиём омадагӣ буданд. Ҳама каса хай маро пешвоз гирифтан бурдан, ё адрес додагӣ буданд. Бурдан хай ҳамҷо майра надида, имара надида ба созӣ никоҳ кардан мона. Ранге ки грезово борин никоҳ кардан мона дарава. Баъд хай зиндагӣ сар шид. Ам бурдан соати 4 шабда. Соати 4 шабай муллор овардагем, муллор қабди истода. Соле гзай. Хай биё бурам пага рӯзонда меом никоҳ мекунам. Ман гуфтам аку ҳам бог мулло гуфтам. То ҳам бода истода айҷа истуншам мести. Ма бояд саатои 9 до мефуромадам, а? 9 шаб мефуромадим. 9 шаб мефуромадам, дакем самолёт задержка када. 2 саат не ай Тоҷикистон ба созӣ парид, вақте ки посадка када. Да ҳамҷоя қариб 4 саат истод. Ман соат надоштам, телефон надоштам дар дастам. Вообще ҳечи надоштам. Ҳамин ба ғайрат будам ки ҳамин ба ғайрат будам ки ягон чи надорум дар дастам. Якам рафтам ҳамҷа нигоҳ ба ғайрати ман нигоҳ. Рафтам хеле худам тоқат. Хай хулосам хеле якҷоя баъд ососта хай фаҳмидам баъд бодаравам нафаҳмидам баъд короче 28 омад. Баъд ма духтарчама Сонияро 5 бовардам. Чорум, панҷум буд? Панҷум, шашум январда. Я ҳафта пас Сонияро овардам. Ида гап зиздагӣ набудам. 2 саата, 1 саат пеш омадамш, ба гуфт ки ҳоли духтарам меояд. Гуфтам, не ман рафтам, расидем, баъд хай меҳмонҳо рафтан, хай ба як ҷое дар омадем, ба ҳамин гуфтам чанд занг бизанам, телефонашо гирифтам. Дар рӯи телефон сурати Сония. Хай рӯз дидам охир нигоҳ кардам, хай ҳечи нагуфтам. Дид ки ман нигоҳ кардам ҳамон сурата рафт, сразу главни шариш кард. Главни экран алиш кард, дига картинка монда. Ман савол надодам, ман хай гуфтам сабр кардам, гуфтам значит ягон косаи зер нимкосае. Хай сабр кардам. Маро ховм намебара. Хай гуфтам нағз медонед ай фарзанд ҷудое, ай модар ҷудо, хай падарам фақат ҷудое. Бо ин одам ки боша, ки набоша. Ки боша, ки набоша, хай намедони, ношинос. Инами хай рафтам ҳамҷа чанд шаб ховм хушур бурдагӣ нест, вообще ховм бурдагӣ нест, ҷанг мекунам, хорум мегӯям, маро ховм намебара. Баъд хай ба фаҳмидам, ба гуфта ки хай чӣ намедони историяи мараво, ма сағира нестимо. Сағира аку сағира ба чӣ гуфта мефаҳмедам. Сағира гуфта аку мо бепадару бемодара меган сағира. Хай падару модарам гузаштагиам асам ёфтам. Хай гузаштагиам ба хай хулосам хали шиносоимон ахир шуд. Баъд гуфт хай ту мана намедониву ападару макадару. Уҷа гуфта буданд 4 хоҳар дора тамом. Я додар. 4 хоҳар додар. Ба гуфт ки хай акаиқа дорам, апаиқа дорам. Хай хулос нақл кард. Гуфт ки ба якум гуфт ки 2 та гудак дорам гуфтак. Ба 2 та гудак дорам. Ба як ҳафта дига гузашт, ба гуфт 2 та дигам дорам. Ба гуфтам ҳол бо як ҳафта дига бизгар бо 2 та дига пайдо мештагӣ. Хай хулос ойста сар кардам да, аввал 2 таша, баъд 2 та дига шавам хеле. На самом деле 2 та фарзанди калон дорам, бобои расидагиам. Якташ таваллудуш 99, якташ таваллудуш 2001. Вай занам қатъи зани тоҷик буд, вай занам тоҷик буд. Аку ҳозирам ҳастай, буд не, ҳозирам ҳастай. Мо қатъи якҷои зиндагӣ намекунем. Ҳамин мисол рӯи хотири ҳам фарзандо хай ягон кам ёрдам мекардум. Ҳозир аку вай хушон худоро шукр рӯи мисол кор бошон зиндагишон сарфоиза. Хай ҳам занг зад аҳволпурсӣ салом алайк мекунем. Тамом. Зиндагӣ қатъи вай намекунем масалан. Баъди вай пешай Ошу Сония буд. Вақте ки мо соз нагирифтем
جدو شدم ما رفتم روسیا یا 3-4 سال همی قهرم کتی نامودم هم وقت بعد مادر سونیا شناس شده گیم همونجا با هم خیلی موندم 14 سال در هم روسیا موندم این همی خیلی شناسایی ما نمی قصه کوتاه 15 مینوتک نمی خیلی شناس ما نمی خیلی شناسایی ما خیلی فهمیدم خیلی گودک داره بعد مرا گفت که اینجا بشی گفت بعد ششتم من گفته که من اینم خیلی گودک دارم گفت اینم خیلی زنی روس هم داشتم گفت خیلی زنی تاجیک دارم گفته نکم که تیز زندگی نمیکنم گفته اگر بخوای گفته این آزی بلیت همه گیرم ابران رایی میکنم تا گفته بعدی فهمیدی این فهمیدی گفته من اینم خیلی من تو را نراه نمیکنم من فرزندم هم نگاه کنم تو را در راه نمیمونم اگر نبخوای گفته هازی بلیت همه گیرم گفته هازی می رایی میکنم تا برای گفته تاجیکستان رایی میکنم وقتی که همش فهمید ما گفتم خیلی مرا دیدی خیلی آدم بودم کی بودم چی بودم همش دیدی اگر که حاضر هم مثال دیر شدگی نیسته ما مثال فرزندار شدگی نیستیم یگان شدگی نیستیم دیر شدگی نیسته فوراتا گفتم اینا بلیت تا میگیرم روی میکنم ابرات نه تو هم پیش پدر و مادر تا دوست میمونیم بیتایده خیر به یگان جنجال به یگان چی ما مایده نیستیم گفتگی نه بو فوراتا هم خیلی منم خیلی آدمم خیلی در نیمه راه نمیمونم تا خیلی تا هستم نگاه میکنم تا خیلی گفتگ بعد ما برای خیلی در جای ما میشده شما چکار میکنه بعد گفتم خیلی با من اوچم ده گم نزدم اوتم ده گم نزدم اوتم هم نمی او سال فهمیدگه او سال وکا بگیم با فهمیدگه گم نزدم ما سونیا را مکتب می بردم می آوردم بعد که سونیا را گرفتیم اوچم ده گفته گفتم پدرم نمیدونست نکیم که چی گم میزدیم نه تلفن ما مکتب می بردم سونیا را می آوردم نکیم یا خیلی تلفنش می برداشتم که نمیفهمید که نفهمم میگفتم ممکن زیغ میشه بخیر پدرای مادرای اوچمم رفتم خونه ویدیو که دیدم سونیا و خالی چی یک بوت تلفن من خالی گرفتن خیلی تلفنای ما فقط به کد بود گرفتن هم خالی گفت ایکی گفتم که چی با دیگه می داولینیوش بالاش ده اوچم ده ایکیش ما چرا ما با جو کده استیدم خالی من گفتم خیلی دختر صالحه گفتم من خالی آمدگی بود خیلی روز هم چشم بندگی کردگی هم خیلی گفتم بعد خیلی با اوچم هم آرام شد گفتم خیلی و یاد ما عمیق کار دارم که نگاه میکنم خیلی هیچ گم نداره بعد اوچم هم خیلی گفتم انسانی به نهایت خوبه بازی همی ایمده بسیار دوست داری میکنه سونیا را فریدونم هم خیلی اینم خیلی قصه مونده همینجا باشه خیلی آشمان تیار شد آخر در نشان میتیم قصه مونده خیلی نه خیلی اکو قصه دور و دراز اکو دوام گاب زنم بگو یک توپگه گاب میزن توپگه گاب زن میگیریم نه خیلی اسنانوی نم خیلی شده گیده خیلی خدا ده شکر بعد 5 ماه ایستاد محوش ایجا از آب کشید 4 ماه ایستاد 4 ماه ایستاد محوش ایجا از آب کشید خولم از آب کشید ما گفتم خیلی نمیشه بخیز برا گفتم محوش یا بالا کده بیا بگی با بیا با اومد با خیلی برای ایستوری محوش گفته هستم که یادو مدراز ایستو دواندان شد نتونستن چی کده دویرنس کده یا 3 ماه هم جدا دیدیم 2 ماه یا ماه دوید دامی رمضان بود امی یا ماهی رمضان بگیم ما دویدم فقط افتوید اسمیرم برای امی یک دویرنس بنویسن که همون گوده که بیچاره پاسپورت کنن بگیره برای ای مادر نسان دل در بین 4 ماه یا چوب خواه شدگی بود خودش سیاهک سبزینه یا براگی سب سیاهکی مایی درک شده مونده بود بسیاری بعد از آب دادن همو اساسی اکو هم پدرش میگه که اوچم مقصد مادرش وینواتای همشه مادرش چی میکده کنترلی رود میکده بگیم بی همی محواش کنترلی رود میکده بچه‌ش نمیمونده که دویر چی کدن
Хайба қисса куто аям Москва, да Москва будаем. Ай ҳамуҷа ма ёфтум ша я балока да вернис гирифта роҳӣ кардам. Хай история давомуш пага. Дӯстони азиз, видеоро дидим беҳад дароз мешава, бароями дар инҷа видеоро ба поён мерасонам. Оша ҳатман пага интизор шавед бо қиссаи давоми қисса ҳатман нишон метиҳем оша чӣ хел меояд. Дар инҷа боша видеоро ба поён мерасонам. ҳозир 20 минут шуд, 20 минут қариб зиёд шуд, 20 минут гузашт. Хай давомшо бо ҳам хел гап зада ошу тайёр мекунем, бо иншоалло бо пага мепартоем. Мумкин ки успеҳ мекунем қисси маҳвашам нақл мекунем. Агар розӣ бошед, лайк камонед, поделиться кунед, давомша интизор шавед. Комментарияда бинависед, продолженияш дар кор боша, ба пага мепартоем. Давом бинависед. Набоша не. Хайр дӯстони азиз.